салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо мебошад. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якм мошини фурӯши мо Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли барори 6999, объеми мотор 2, сӯзиши вориш бензин газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин футаст, срочно кондитсионери ях, документ 1 сола, задагӣ пусидагӣ надорад, варианти алишам мебинем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55500 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 387000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 996 93 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо Pelastra G мебошад ки соли барори 6999, объеми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин футаст, срочно сум дар кора, мошин 100%, ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38500 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 269000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 06 68 68. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Toyota Camry мебошад ки соли барори 2007, объеми мотор 3.5, сӯзиши вориш бензин, коробка передачаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин футаст, эскай тоза, ягон камбудӣ надорад, задагӣ нест, газ задагӣ неста, конкретни харидор занг занад, бо муомила дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 105000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 733000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 27 28 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Mercedes Benz V201 мебошад ки соли барори 6986, объеми мотор 1.8, сӯзиши вориш бензин, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин футаст, мошин соза, мотор сечка 1.8, баллоно нав, бензини холӣ, 2 электропакет, хадаҳои 90%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 112000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 21 41 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6997, объеми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин футаст, срочно мефурӯшем, мошин ягон айб надорад, баллоно нав, аккумулятор нав, хадаҳои 100%, мошин беразход. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38500 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 269000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 50 04 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Mercedes Benz Sprinter мебошад ки соли барори 2005, объеми мотор 2, сӯзиши вориш дизел, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин футаст, мотор вагон, ягон камбудӣ надорад, наружни кор дорад, алишам мешавад, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 82000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 572000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 21 96 71. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 2000, объеми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин футаст, срочно документ 11 моҳ, тонировка 11 моҳ, мотор 1.6 16, кондитсионер дорад, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 321000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 41 74 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 2005, объеми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар имҷосҳои мошинифт аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, ҷойи задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 122000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 922 77 30 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.